соҳибкорони шаҳри Турсунзода дари хайру эҳсонро боз намуда ҷиҳати дастгирии табибони беморхонаҳои шаҳр ки бо бемории маргбори коронавирус даст ба гиребон ҳастанд амалҳои хайру эҳсон менамоянд. ҳамзамон сироятшудагон хонаводаи онҳо ва оилаҳои ниёзманд ба кӯмаку мадад фаро гирифта мешаванд. эҳсони навбатӣ аз номи яке аз оилаҳои фаъоли шаҳр оилаи Баракатулло Атохоҷа ба беморхонаҳои шаҳр расонида шуд ки аз 2 мошинаи ҷомашӯӣ, 4 адад дарзмол, 2000 дона ниқоб, 2000 дона дастпӯшаки тиббӣ, 100 айнаки муҳофизатӣ, 50 бастаи либоси махсуси тиббӣ, 200 литр равғани растанӣ, орд, картошкаву сабзӣ, шакар, намак, маҳсулотҳои қаннодӣ ва маводи аввалияи ғизоӣ ба кормандони соҳаи тандурустӣ ва оилаҳои ниёзманд расонида шуд. иқтидоми пешгирифтаи ҷануби олиро ҳаматарафа дастгирӣ карда барои беморони коронавирус ва дар ин рӯзҳои иди айём барои дастгирӣ ба оилаҳои камбизоат ва оилаҳои майбдор ки як иқдоми нек гирифта ба кӯмаки худро расондан ният кардаги будем ки дар марҳилаи якум ба беморхонаи марказӣ ва беморхонаи сироятии шаҳри Турсунзода дар марҳилаи якум маҳлулҳои безараргардонӣ ниқобҳо кӯмак кардаги будем ва дар марҳилаи дуюм гуфта будем ки барои дастгирӣ ба камбизоатон ва майюбон маҳсулоти хӯрокворӣ барои ороиши дар сархонаи идонашон як каме бошадам ҳиссаи худро гузорем гуфта ба ҳар як оила аз ҳисоби як халта орд, шакар, намак, равған, пиёз, сабзӣ, қаннодӣ ва ба ҳар як сар оила 2 килоги гӯшти гӯспанд ки аз маҳсулоти хоҷагии худамон мебошад кӯмак мерасонад. имрӯзҳо таваҷҷӯҳи аҳли башар ба масъалаи пешгирии бемории коронавирус COVID-19 равона шудааст. Олимон дар пайи ҷустуҷӯи ваксина, табибон аз пайи муолиҷаи маризон, саховатпешагон, мададгори ниёзмандон, умуман тамоми нерӯи некандеш дар ҳамкорӣ алайҳи ин беморӣ мубориза мебаранд. ва бори аввал нест ки мо ба беморхона аллакай маводҳои доруворӣ, маводҳои антисептикӣ, маводҳои безараргардонӣ, либосҳои махсус ки таъмин кардем ва имрӯз яке боз аз он тақдимҳо ин хӯрока мебошад. барои ҳамин камам бошад қабул кунедтон. раҳмати калон ҳамаи шумо. аъзои оилаи Атохоҷаевҳо иброз доштанд ки рӯзҳои наздик эҳсони навбатии ин хонадон аз ҷумлаи лавозимотҳои тиббӣ ва маводи аввалияи ғизоӣ ба кормандони соҳаи тандурустӣ ва оилаҳои ниёзманд расонида мешавад. гузориши соҳибнур Абдурасулов, Хуршед Алимов, Фирӯз Мирзоев аз шаҳри Турсунзода барои барномаи иттилооти Навид.